тамошобинони гиромӣ, таърих шаҳодат медиҳад, ки миллати тоҷик аз қадимулайём шаҳрсозу шаҳрофар буд. шаҳрҳои бунёднамудаи ниёгони тоҷикон, ки имрӯзҳо дар шакли хароба ва димнаҳо боқӣ мондаанд, аз ҷониби бостоншиносон кашф ва таҳқиқ мешаванд. намунаи қадимтарин шаҳрҳои тоҷикон Сараз мебошад, ки осори аз он бозёфтшуда имрӯз дар осорхонаи миллӣ ба маъраз гузошта шудааст. яке аз муҳимтарин бозёфтҳо табартешаи биринҷӣ мебошад. табартешаи мазкур соли 1970 аз ҷониби сокини маҳаллӣ Ашуралӣ Тайлонов зимни кишту кор дар замини худ бозёфт мегардад. қайд кардан ба маврид аст, ки маҳз ҳамин табартеша сабаб гардид, ки бостоншинос Абдуллоҷон Исоқов Саразмро кашф намояд. аз тарафи дигар ин табартеша аз он шаҳодат медиҳад, ки ниёгони тоҷикон дар ҳазораи 4-2 то милод ба коркарди маъдан машғул буданд. ҳунармандони он замон маъдани мис ва қалъагиро ба ҳам омехта намуда, маъдани биринҷро ҳосил мекарданд ва аз он барои рӯзгори хеш ашёҳое ба мисли табартеша, сарнайза ва пайкон месохтанд. тамошобинони азиз, барои гирифтани маълумоти бештар оиди табартешаи биринҷӣ ва дигар бозёфтҳои Саразми Бостон марҳамат намоед ба осорхонаи миллӣ.